هر یک کشفیات نادری ساحه علم خود از خود در جای خالی نمیشود، بلکه برای آن کشفیات شدنش یک چند عامل ها سبب میشوند. مثلا اگر آلبرت اینشتین در سن 26 سالگی سال 1905 نظریه مخصوص نسبیت را پیشنهاد کرده باشند، پس ما باید به خاطر آوریم که این نظریه مخصوص نسبیت اولین مراتب در تاریخ انسانیت وابسته به کشش خوردن فضا و وقت وابسته به همین، یعنی که در همین اساس می‌یابد. ولی ما باید ذکر نماییم که 5 سال 10 سال قبل از اینشتین از جانب یک فیزیکی نیدرلندی هندریک لورنس وابسته به کشش خوردن جسم ها در سرعت های بلند پیشنهاد شده بود، ولی او این پیشنهاد خود را نه از جهت فیزیکی بلکه از جهت فرمولوی برای معنی داد کردن تجربه مایکلسون، برای همین از جهت فرمولوی این فرضیه را کرد. ولی باز یک نکته را باید ذکر نماییم که تا تعلیمات اینشتین در فیزیک ها یک مفهوم افیر پنهان شده بود، یعنی آنها فکر میکردند که تمام عالم با یک افیر فرا گرفته شده است و سال 1887 برای اثبات کردن موجودیت همین افیر مایکلسون و مورلی دو نفر یک تجربه گذراندند، ولی تجربه آنها نشان داد که این افیر موجود نیست. اما با وجود آن عالمان همون دور به افیر باوری داشتند و فرض میکردند که با این تجربه نشود با یگان دیگر تجربه آن افیر را به هر حال آشکار میکنند. بنابراین هندریک لورنس گرچنده که وابسته به یعنی که کشف خوردن جسم ها پیش از اینشتین فرضیه کرده بود، ولی او این را همچون یک معنی داد کنی طریق فرمولوی، نه اینکه این خاصیتی بنیادی طبیعت، بلکه همچون فرمولوی پیشنهاد کرد و حالا هم طرفدار افیر بود. ریاضیدان فرانسوی آنری پوانکاره نیست، یعنی که وابسته به چهارچنکه بودن، یعنی که یک فضای چهارچنکه را پیشنهاد کرد که این هم باشد ایده های مینکاوسکی می باشد. ما میدانیم که فضای ما سه چنکه است، یعنی که بر درازی بلندی، ولی آنها با این سه چنک باز وقت را همراه کردند و این در نهایت به فضای مینکاوسکی آورد و او نیز تعلیمات لورنس را طرفداری میکرد ولی آنری پوانکاره نیز گرچند کشف‌خوری فضا و وقت را پیشنهاد کرده بود، از نقطه نظری ریاضی برای فرموله ها پیشنهاد کرد و او هم طرفدار موجودیت افیر بود. و اینشتین اولی مراتب شخصی بود که نوبسته از موجود بودن افیر، یعنی که افیر را به این نوبت نگرفت و وابسته به کشش خوردن فضا و وقت اولی مراتب پیشنهاد کرد. و پس از 10 سال سالهای 1915-16 یعنی که در سن 36 سالگی اینشتین این نظریه مخصوص نسبیت خود را وسیع کرد و این نظریه نام گرفت نظریه عمومی نسبیت. فرقیت نظریه عمومی نسبیت از نظریه مخصوص نسبیت در آن است که در اینجا گراویتاسیا یعنی که جاذبه اولی مراتب به پورگی معنی داد کرده شد. پس از گرفتن جایزه نوبل در سال 1921 برای افکت فوتوالکتریکی او به شویتزیا دعوت شد تا لکسیه نوبل را خواند. در سال 1914 اینشتین به برلین سفر کرد و اعضای اکادمیای علم‌های پروسیا شد. این یک قدم بزرگ برای او بود. اینشتین به زیاد از 20 کشور جهان سفر علمی کرده است. عجایب بودن این تعلیمات اینشتین یعنی که نظریه عمومی نسبیت که از سال کشف آن 110 سال گذشت در آن بود که از بجای جاذبه عمومی جهانی او گیومتری را یعنی گیومتری فضا را پیشنهاد کرد. این معنیش چی است؟ معنیش آن است که طبق تعلیمات نیوتن که در عصر 17 پیشنهاد کرد هر یک جسم به همدیگر جاذبه دارد، یعنی که این عادت شده است. ما می‌بینیم که در روی زمین انسان، پرنده، دلخواه جسم به زمین یعنی که کشیده میشوند به زمین، حالا که این جسم ها آهنربا نیستند. در تعلیمات مکتب از تعلیمات مکتب ما میدانیم که
магнит оҳанро ба сӯи худ мекашад. вале дар рӯи замин тамоми ҷисмҳое ки ҳастанд онҳо магнит нестанд, онҳо оҳан набошанд ҳам, вале ба замин кашида мешаванд. инро ньютон ҳамчун ҷозибаи умумиҷаҳонӣ маънӣ дод кард ки яъне ки тамоми ҷисмҳо қодиранд ки ба ҳамдигар якдигарро яъне ки ҷалб кунанд. вале барои чӣ дар рӯи замин ду ҷисм якдигарро ҷалб карданашро мо ҳис намекунем? барои ин ки қувваи байни ин ду ҷисмро қувваи калони замин ноаён мекунад. зеро ки замин бо қувваи калон онҳоро ба самти худ мекашад, бинобар он ҷозибаи байни ду ҷисмро мо он қадар ҳам ҳис намекунем. вале эйнштейн аз ин ҳам васеътар фарзияро исбот кард. ӯ гуфт ки тибқи таълимоти Эйнштейн ки 110 сол ӯ коркар намуд, пешниҳод кард, ихтироъ кард, ин ҳам бошад назарияи умумии нисбият. кашиш хӯрдани ду ҷисм ин аз ҳисоби ҷозиба нест, балки аз ҳисоби катшавии фазо аст. яъне ки ба таври схематикӣ шояд дар аксҳои муосир дидан мумкин аст ки фазо ин иборат аст аз як гӯем тӯре ки масалан дар атрофи замин ин тӯр қатъ мешавад, кашиш мехӯрад. ва бинобар он азбаски тамоми ҷисмҳо, мо аз курси фалсафа медонем ки тамоми ҷисмҳо ҳаракат мекунанд. ҳаракат набошад ӯ ҷисм, яъне ки як ҳамин хел дар соҳаи олимони фалсафа вай аст ки материя ин ҳаракат аст, яъне ки ҳама чиз дар ҳаракат аст. вале азбаски фазо каҷ мешавад, масалан замин дар атрофи худ фазоро каҷ мекунад. ино ба истилоҳи русӣ мегӯянд искривление пространства. ва он чизе ки дар назди ҳамин замин ҳаст, ӯ ҳам доимо дар ҳаракат аст ва фазоро каҷ мекунад. назарияи умумии нисбият ки соли 1915 аз ҷониби Эйнштейн пешниҳод шуд, шояд ҷолибтарин ва таъсиргузортарин кори илмии ӯ бошад. то ин замон одамо ҷозибаро мувофиқи фаҳмиши Ньютон мефаҳмиданд, яъне ҳамчун як нерӯ ки байни ашё амал мекунад. назарияи Эйнштейн на танҳо ҷозибаро фаҳмонд, балки муайян кард ки чаро нур дар наздикии ашёи вазнин каҷ мешавад, чаро соат дар мавзеъҳои баланду паст бо суръати гуногун мегузаранд ва чаро вақти кайҳунӣ як чизи мутлақ нест. ин назария дар озмоишҳои гуногун тасдиқ шуд. бо ин назария Эйнштейн ба оламиён собит кард ки фазо ва вақт як ҷузъи зиндаи табиат ҳастанд, тағйирёбанда ва пурмуаммо. ин кор на танҳо илмро дигар кард, балки фаҳмиши моро дар бораи воқеият амиқтар намуд. эффекти фотоэлектрикӣ ки Алберт Эйнштейн ихтироъ кард, ин ҳам арзиши баланд дорад ва ин аниқ аст, исботшуда аст, аниқ аст. яке аз яъне ки ибтидоҳои механикаи квантӣ аст. бинобар он ба пуррагӣ ин лоиқи ҷоизаи Нобелӣ буд ва соли 1921 ба ӯ ин ҷоизаро лоиқ донистанд ва соли 1922 супориданд. аммо бармегардем ба исботҳои назарияи умумии нисбият. соли 1919 аз ҷониби онҳое ки таҷриба мегузоранд исбот карда шуд ки нури рӯшноӣ каҷ мешавад, ки инро дар соҳаи илми физика линзирование мегӯянд. дар ин ҷо аҷоиби кор дар чӣ аст? аҷоиб дар он аст ки ин яке аз исботҳои дуруст будани назарияи умумии нисбияти Эйнштейн буд ки 4 сол пеш ӯ инро пешниҳод кард ва ҳанӯз агар 1915-16 пешниҳод карда бошад, дар давоми 3-4 сол 1919 ва ҳамон вақт ба исботи ин падида тақрибан 90% бовар карданд. зеро он вақт ҳам ба ҳар ҳол таҷҳизотҳои эксперименталӣ дар сатҳи баланд набуданд. ҳамин тавр яъне ки Эйнштейн тадқиқоти худро идома дод ва қадами яъне ки ояндаи Эйнштейн ин он буд ки ӯ мехост ки назарияи умумиро кор карда барояд. он назарияеро ки тамоми падидаҳои физикиро маънидод карда тавонад. барои чӣ ӯ ба ин қадам яъне ки ин қадамро интихоб кард? барои он ки то ҳамин давра ду назарияи калон мавҷуд буд. ин назарияи электромагнитие ки Максвелл дар асри 19 пешниҳод кард ва дуюм ҳамин назарияи умумии нисбият, ин ҳам бошад гравитатсия ки Эйнштейн
пешниҳод кард. вале ҳамин ҳарду ҳамин назарияҳои бунёдӣ наметавонистанд ки тамоми қонуниятҳо падидаҳои физикиро маҳдуд кунанд. бинобар он инсоният ба як қонунияти васеътар муҳтоҷ буд ки тамоми дигар масъалаҳоро маҳдуд карда тавонад. ва Эйнштейн 30 соли умри боқимондаи худро то соли 1955 ба ҳамин бахшид ва дар ин соҳа якчанд қадамҳои бузургро дар соҳаи илм гузошт, вале ин масъала ҳал нашуд. айни ҳол дар ҳамин соҳаи физика ки тамоми табиатро маҳдуд мекунад, 4 назария мавҷуд аст. 4 назария. Якумашро мо гуфтем, ин асри 19 аз ҷониби Максвелл, Фарадей пешниҳод шудааст. ин яъне ки қувваҳои электромагнитӣ. дуюм, ин назарияи умумии нисбият, яъне гравитатсияро ба пуррагӣ маҳдуд мекунад. ин асосгузори ин Эйнштейн. ва сеюм қувва, ин қувваҳои сахт мегӯянд. ба русӣ сильное взаимодействие. яке аз асосгузорони ин физики ҷопонӣ Хидеки Юкава мебошад, ки солҳои 30 ин назарияро исбот кард. назарияи қувваҳои сахт вобаста аст ба дар даруни протону нейтрон, яъне ки дошта шудани кваркҳо бо қувваи сахт. радиуси фаъолияти ин қувва 1 фемтометр аст, яъне ки 10 дараҷааш минуси 15 метр. дар ҳамин радиусҳо ин қувваҳо яъне ки кор мекунанд. ва қувваи чорум, ин ҳам бошад дар аз солҳои 30 оғоз шуд кашфи ин қувваҳо. асосгузори ин аз ҷумла Швингер мебошад. ин қувваҳои суст мегӯянд. ба русӣ ин слабое взаимодействие. радиуси ин қувваҳо 10 дараҷааш минуси 18 метр мебошад, ки ин 1000 маротиба аз 1 фемтометр хурдтар аст. дар охири умр Эйнштейн кӯшиш кард як назарияи ягонаи майдонҳоро пайдо кунад. назарияе ки ҷозиба, электромагнитизм ва нерӯҳои ядроиро дар як қолаби умумии математикӣ муттаҳид мекунад. гарчанде ки ин талош бенатиҷа монд, вале ӯ 30 соли охири ҳаётро бо ин умед ба ин масъала бахшид. бинандагони азиз, бадин тартиб барномаи навбатии Арши илм ба анҷом расид. барномаҳои дигари телевизиони илм ва табиат идома доранд. хайр, то барномаҳои дигар хуш монед.